ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро 11 та хонаҳои фурӯшиянд ки аз 65 000 сомонӣ сар мешава. бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канал мо ядона лайк аблиқаю дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. иншоалло мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо мекунем. худованд нигаҳбони шумо бошад. бародарои азиз, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. якум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бухтар, қурғантепа, вокзал, шаҳлои бародаро. 5 сотиқ замина, 4 дар хона, об светиш доимӣ ҳастак бародаро. ягон камбудӣ надорад. хонаҳо нормалиянд. нархша 130 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. намояк унҷа хона росткардаги тамом. даиснош бо фундамишам рехтагие бародаро. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, ноҳияи кушониён. замин аз 5 сотиқ иборат буда, аз 2 хона кухнӣ иборат буда, дар ҳолати хуб қарор дорад. нав ремонт кардагианд. об ба даруни хона мегзарад бародаро. хона нормалия. 5 сотиқ замина, 3 дар хона. нархаш 135 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи гулбутай бародаро. дар духтурхона садиқ да пеш, духтурхонарам да пешай. 2 сотиқ замина, 4 дар хона. об светиш доимӣ ҳаст, ҳуҷҷат дорад. ҳама чиз 100%, ягон камбудӣ мега надорад. нархша 235 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ремонтош ҳоли уқасос кардаги нестанд бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур. 3 сотиқ замина бародаро, 3 дар хона. об светиш ҳастак, ҳуҷҷат дорад. дар тарафҳои аэропорте бародаро. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагия. нархша 340 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. боз арзонан мешидаст. аз 340 000 сомонӣ бо арзон мешидаст. люстрам дорад ина бародаро. худтон бинед хонаҳо нормали ремонтанд. касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. хона навай мега, ягон камбудӣ надорад. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, ноҳияи бобоҷон ғафуров. 6 сотиқ замина бародаро, 2 дар хона. 2 хонага мега, 6 сотиқ замина, маҳаллаи лесхоб. ина бародаро хона нормалия мега. нархаш 145 000 сомонӣ. катаки ангурам дорад. нархша 145 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, 15 сотиқ замина бародаро. 15 сотиқ, 4 дар хона. ҳавлиш, амборхона, газхона, ҳаммом, оғил, ҳама 100% мега. харидор боше ай пеш чақчақ мекунем. нархаш 110 000 сомонӣ ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. хона нормалия, 15 сотиқ замин, бо арзонан мешидаст. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи ашт, деҳаи шоидон. 12 сотиқ замина бародаро, 4 дар хона. об светиш мега нормалия ҳастак. да охири роҳ. об свет дорад мега.
дарахт дусола дарахти мевадиҳандаи дусоларам дорад. Падвалам дорад. Нархи хонаро 210 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдоранд мешидааст. 210 000 сомонӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. 60 сотиқ заминаи бародаро, ду дар хонаҳай. хона 60 сотиқаи замин дарахтои мевадиҳандаро миқаи дора бародаро. ба мошин хуб болояш сум мешавад. алиш вариант бошад. ина бародаро бо алишани мешидааст. нархша 290 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, чақчақ кунед, бо хитон дагавор кунед бародаро. нархаш 290 000 сомонӣ бо арзонани мешидааст бародаро. нуҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи одилӣ. 6 сотиқ замине, 5 дар хонаҳае ки фақат ба ғишти семинблок чиндагия, вале кришашам задагӣ нест. ин шифроро бародаро харидагиянд. об свет дар наздикишай, кухни баня дар даруни хонаҳоай ҳуҷҷат дорад. ҳамаш 100% мегӯяд. ягон камбудӣ надорад, фақат ремонт мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. нархша 150 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро даруни хонаҳоро хитон бинед. 150 000 сомонӣ хонаҳо ба семинблок чиндагиянд. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминаи бародаро, 4 дар хонаҳай, обсвет дар наздикишай, ҳуҷҷат дорад. ошхона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамаи чиро дорад бародаро. ягон камбудӣ нест, фақат шкатулкагиай аз трезара мечаспонӣ, дара мечаспонӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, сафед мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. ина бародаро ҳамаш. нархаш 230 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат. 11 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ заминаи бародаро, ду дар хонаҳай. об свет ҳаст. калидорам доштааст. кухни баня, боз 3 дар хона, фундамиш рехтагиай. документош 100 мега. нархша 65 000 сомонӣ мега бародаро. беҳад хона арзонай. 65 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо ай марҳамат.